ва ҳамчунин аз тарафи ширкат барои боз ҳам зиёдтар намудани теъдоди чунин намуди воситаҳои нақлиёт баъзе имтиёзҳо низ ба ронандагон пешниҳод шудааст. Гирифтани рақами зард ки силсилаи ТТ мебошад, рақами махсус барои амалӣ намудани хизматрасонии ҳамлу нақли мусофирон ва багоҷ бо такси мавриди истифода қарор дода мешавад, тариқи ройгон дода мешавад. насб набудани барчаспҳо ба воситаи нақлиёт низ тариқи ройгон мебошад. ҳамчунин аз тарафи ширкат корти махсус, корти бонусӣ барои пайваст шудан ба шабакаҳои барқӣ тавассути дастгоҳи махсуси барқдиҳӣ низ тариқи ройгон пешниҳод карда мешавад. Илова бар ин аз тарафи ширкат бо бонкҳои ватанӣ гуфтушунидҳо анҷом дода шуда ба ронандагоне ки имконияти яклӯ харидорӣ намудани чунин намуди воситаи нақлиётро надоранд, кредитҳо, қарзҳои имтиёзнок низ пешниҳод шудааст. То имрӯз аз ҷониби ронандагон нисбати воситаҳои нақлиёти мазкур ягон хел эродҳо ва ё вайрон шудан ё ин ки наёфтан ягон қисми эҳтиётии он эродҳо нашуданд ва ҳамарӯза теъдоди чунин воситаҳои нақлиёт ба шумораи аз 5 то 7-8 адад зиёд гардида истодаанд.